ассалому алайкум дӯстон, бародарон, хоҳарони азиз ва падарону модарони гиромӣ. Ман Салим Султонзода ҳастам ва дар барномаи имрӯзӣ 60 дақиқа бо шумо дар канали студии Паймон лайв дар мавзӯи суҳбат хоҳем кард, ки дар сиёсати кишвари мо, дар ҳодисаҳое ки дар кишвари мо мегузарад, бевосита таъсири худро дорад ва ин ҳам бошад қабули қатномаи аз ҷониби Парлумони Иттиҳодияи Аврупо аст. дӯстони азиз, бародарони гиромӣ, ин барномаи мо мустақиман сари эфир меравад ва аз фурсат истифода бурда ҳамаи шуморо даъват мекунам то ба ин канале, ки марбут аст ба Паймони Миллии Тоҷикистон, обуна шавед. барномаи мо бо номи 60 дақиқа, ки ҳар ҳафта рӯзи шанбе соати 18:00 бо вақти Берлин ва соати 22:00 бо вақти душанбе рӯи эфир мебарояд ва албатта мавзӯъҳои гуногунро мо суҳбат хоҳем кард ва ба ҳар як мавзӯъ, вобаста ба ҳамон мавзӯъ, мо кӯшиш мекунем меҳмоне дошта бошем ва назари он тарафро ҳам гирем. дигар боқӣ умедворам, ки ҳамагӣ хубу саломат ҳастедон. мо меҳмони имрӯзии худро муаррифӣ мекунам. меҳмони имрӯзии мо ҳуқуқшинос, роҳбари фонди Бузургмер, бародари гиромии мо Ҷамшед Диёров аст, ки аксари мардуми Тоҷикистони он нафарро хуб мешиносанд. аз фаъолияти касбиашон ҳамчунин ҳуқуқшинос адвокат будан дар Тоҷикистон, умуман дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо гузаштани постҳо ва дигар наворҳое, ки барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии мардум саъю кӯшиш мекунанд, ҳамаи мо хуб мешиносем. акои Ҷамшед, хуш омадед ба эфири мо. ташаккури зиёд, раҳмат барои даъвататон. саломат бошед. ако, мо мебояд шуморо бисёртар даъват кунем, чунки касбу кори шумо, фаъолияти шумо хеле зарур аст барои мардум, барои вазъияти имрӯзии мардуми мо, ки ҳуқуқҳояшон аз як ҷониб хеле поймол мешавад ва аз дигар тараф надонистани ҳуқуқҳои худ барои мардуми мо мушкилиҳои зиёд меорад. акои Ҷамшед, мо имрӯз мехостем бо шумо дар бораи як санади байналмилалӣ, он ҳам бошад қатномаи Парлумони Иттиҳодияи Аврупо суҳбат кунем. хеле ки дар расонаҳо нашр шуд ва худи хадамоти матбуоти Парлумони Иттиҳодияи Аврупо инро хабарро эълон кард. рӯзи 18 январ Парлумони Иттиҳодияи Аврупо нисбат ба Тоҷикистон қатномае қабул кард. бояд зикр кард, ки дар 2 соли охир ин дуюм қатномаи Парлумони Иттиҳодияи Аврупо нисбат ба Тоҷикистон аст. агар мо солҳои гузашта медидем, ки ин ниҳоди аврупоӣ, яъне Парлумони Иттиҳодияи Аврупо нисбат ба кишвари мо, кишвари Тоҷикистон, ин қадар таваҷҷӯҳ зоҳир намекард, аммо баъдан ҳоло дар 2 соли охир мебинем, ки сиёсати ҳукумати Тоҷикистон ва умуман вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон зери назорати Иттиҳоди Аврупо ҳастад ва дар ҳар як амали онҳо инро мо мушоҳида мекунем. ҳоло аз шумо хоҳиш мекардам мефаҳмонед, ки ҳамин қатнома ин чӣ санаде ҳастад ва Парлумони Иттиҳодияи Аврупо онро қабул кардан, бо мақсади қабул кардан, яъне чӣ мақсад дорад? чӣ қадар ин санад болои ҳукумати Тоҷикистон таъсиргузор аст? марҳамат. ташаккури зиёд. ман фикр намекунам, ки санади ҳатмӣ бошад ба монанди он қарорҳое, ки Созмони Милали Муттаҳид, ҳамон кумита воҳид ба ҳуқуқи инсон вобаста ба парвандаҳои маҳбусони сиёсии тоҷик баровардааст. ин санади ҳатмӣ нест, вале он метавонад таъсири худро ба Тоҷикистон расонад. агар ба худи ҳамин санад мо назар кунем ва ба интервюе, ки яке аз муаллифони ҳамин санад, ҳамин ҳуҷҷат, депутат аз Литва Петрас Аушестревичус мегӯяд, дар ин ҷо оварда шудааст, ки онҳо хеле ҳам нигарон ҳастанд аз риояи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон ва дар сурати қабул кардани ин пешниҳодҳо, бартараф кардани ҳамин мушкилиҳое, ки дар ин қатнома оварда шудааст, як
сабукие барои Тоҷикистон дар чанд ҳолатҳо мумкин аст ки қабул карда шавад. Ин якумаш дохилшавии Тоҷикистон ба системаи умумии имтиёзҳо GSP+ ном доштааст. ин як низоме мебошад ки тарафҳои имтиёзноки гумрукист барои давлатҳое ки нав рӯ ба тараққӣ ҳастанд аз тарафи давлатҳои тараққӣ барои ирсол кардани гузаронидани маҳсулотҳои худ барои он ки тараққиёти иқтисодиёти кишвари рӯ ба тараққӣ ҳарчи бештар шавад. Тоҷикистон аллакай дархост пешниҳод кардааст ки нисбати мол ва маҳсулоти Тоҷикистон аз тарафи Иттиҳоди Аврупо, аз тарафи давлатҳои Иттиҳоди Аврупо онҳоро ба ҳамин системаи умумии имтиёзҳо ворид кунанд. Ва яке аз қабул кардани сабабҳои қабул кардани қатъинома дар он аст ки Тоҷикистонро маҷбур кунанд то ин ки ба ҳамон муқаррароте ки Тоҷикистон имзо кардааст оид ба ҳуқуқи инсон, риояи ҳуқуқи инсон, он вазифаҳо, он масъулиятҳое ки дар арсаи байналмилалӣ қабул кардааст, онро риоя кунад. Ва дуюмаш созишномаи нав байни Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо бояд ба имзо расида шавад оид ба ҳамкорӣ ва шарикӣ. ин созишнома аз соли 2004 аллакай ҳаст, баста шудааст, вале бо назардошти он ки Иттиҳоди Аврупо як барномаи стратегияи нав дар муносибат бо давлатҳои Осиёи марказӣ тартиб додааст, зарурияти аз нав бастани чунин созишнома аст. Ва он депутатҳои парламенти Аврупо ки барои ин қатъинома имзо карданд, яке аз роҳҳо, яке аз тарзҳои фишор овардан ба ҳукумати Тоҷикистон барои ҳамин ки ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон, алалхусус ҳуқуқи журналистон дар он ҷо оварда шудааст, ҳуқуқи озодии баён, ҳуқуқи журналист, ҳуқуқи матбуот, ҳамчунин талаби бечуну чаро озод кардани журналистон аз он ҷумла бародари мо Бузургмеҳри Ёров пеш оварда шудааст. мана ҳамин ду чизе ки метавонад сабаб шавад ки шояд ҳукумат ба ин қатъинома як диққати ҷиддӣ диҳад ва барои ворид шудан ба ҳамин системаи умумии имтиёзҳо ё ки бастани созишномаи нав кӯшиш кунад ва сабукӣ ба Тоҷикистон биёрад. мо медонем ки Иттиҳоди Аврупо бениҳоят ҳамкориҳои зич дар тамоми соҳаҳои иқтисодиёт, ҳаёти Тоҷикистон дорад, чӣ қадар маблағҳо ҷудо карда мешавад. ва ман фақат метавонам гуфта ки дар соли гузашта фақат 800,000 евро фақат ба як барнома оид ба ҳуқуқи инсон ва демократия дар Тоҷикистон сарф карда шудааст. ин ба ғайр аз дигар барномаҳо агар шумо фурсат диҳед, хай баъдтар ман метавонам инро хонам. ва боз чӣ гуфтани ҳастам, ҳарчанде ки 18-ум ин қатъинома қабул карда шуд, Тоҷикистон аллакай ба ин қатъинома ҷавоби худро дод бо нашр кардани як матлаб аз 23 ё 24 январи ҳамин сол дар сайти расмии Вазорати корҳои хориҷӣ. Дар он ҷо мушаххас дар бораи ҳамкориҳои Иттиҳоди Аврупо ва Тоҷикистон оварда шудааст ки мисол барои кадом барнома аз Иттиҳоди Аврупо чанд қадар маблағ мегиранд, чӣ кор мекунанду чӣ кор намекунанд, онро ҳамчун як ҳамкорӣ нишон медиҳад. Вале дар бораи оне ки чунин қатъиномаҳо солҳои гузашта ва имсол қабул карда шуданд сухан намеронад, дар бораи дуруст ё надуруст будани он сухан намеронад. худи ҳамин депутати Европарламент Петрас Ауштревичус, бахшиш агар номаша фамилияш инқадар қиин буд аст хондан, худаш дар ҳамин интервюе ки ба журналисти радиои Озодӣ медиҳад мегӯяд ки Тоҷикистон аллакай дар ҳангоми пешниҳод кардани ҳамин қатъинома бо онҳо ба Европарламент ба алоқа баромадааст оиди оне ки ин ашхос журналистону Бузургмеҳру дигар зиндонӣ шуданд, бо кадом сабаб зиндонӣ шуданд, дурустии зиндонӣ шудани онҳоро гӯё пешниҳод кардааст, як далелҳои худашро овардааст. онҳо як вокунише нишон медиҳанд ва ин солҳое ҳаст ки ҳангоми қабул кардани қатъиномаҳо, ҳангоми қабул кардани қарорҳои Созмони Милали Муттаҳид, албатта ки ҳукумати Тоҷикистон як ҷавобе пешниҳод мекунад. вале мо бояд кӯшиш кунем ки
на созмони милали муттаҳид, на парламенти аврупо, на дигар ташкилоти ҳуқуқӣ ба ҳамин кифоя кунад. ба қабул кардани ҳамин қатномаву қарору ягон эъломияи дигар кифоя кардан лозим нест. ин ба манфиати кор, ба манфиати худи ҳамон ақидаву идеяҳои идеологияи ҳамин ташкилоту созмонҳо дуруст намеояд. кор ба ғайр аз қабули қатнома як амалӣ тоҷикистон дар ҳамин маврид мисол бояд аз имтиёзҳое ки аз иттиҳоди аврупо бархурдор аст муваққатан то иҷро кардани талаботҳои қонунии ҳамин қатномаҳо, шартномаҳо ё ин ки қарорҳои созмони милали муттаҳид бояд аз ҳамин имтиёзҳо дар намуди гирифтани маблағ, грантҳое ки мо медонем ба як чоҳе равона карда мешаванд ва ҳисоботи онҳоро касе намедонаду мақсаднок сарф намешаванд, бояд маҳрум карда шавад. ва дар ин ҷо ман боз фикр мекунам ки албатта бояд қайд кард ки ҳамин қатномаро аз тарафи депутатҳои европарламент ҳамагӣ 481 нафар имзо кардааст, овоз додааст. Барои қабули он 25 нафар зид баромадааст ва 26 нафари дигар бетараф буданд. ин 25 нафаре ки зид баромаданд дар зери шояд зери пропагандаи ҳукумат ин Тоҷикистон қарор доранд ё ки умуман дар бораи вазъи Тоҷикистон намедонанд ки ин аст яке аз самтҳои фаъолияти оппозитсияи Тоҷикистон, самтҳои фаъолияти ташкилотҳои ҳуқуқӣ ки ба гӯши онҳо расонем ки асли воқеии ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон дар кадом сатҳ ҳаст. шояд ин афрод зери таъсир ё ин ки ба тарзи замонавии ҳозирае ки ҳукумати Тоҷикистон нисбати мо қарор медиҳад зери ягон таъсири молиявӣ қарор дошта бошад, ягон манфиати молӣ ё ин ки дигар намуди манфиат аз тарафи Тоҷикистон дида бошанд ки чунин қатнома чунин чизҳоро дида намебароянд. ин мухтасар буд. гӯш кунед. то ҳамин вақт маълум мешавад ки ин қабули ин қатнома яъне худи аввал Тоҷикистон дархост кардааст ки яъне ба бозори иттиҳоди аврупо ворид шавад, яъне маҳсулоташро тавонад бо ҳамин оварда бо сабукиҳо вориди бозори иттиҳоди аврупо кунад ва даромад бинад. яъне роҳи иқтисодиро барои бештар кардани амалҳои иқтисодиро пешбарӣ кардааст Тоҷикистон, дархост кардааст, аммо иттиҳоди аврупо дар муқобилаш шарти худро гузоштааст ки яъне Тоҷикистон бояд ӯҳдадории худро оид ба риояи ҳуқуқи башар амалӣ гардонад. яъне ин маълум мешавад ки Тоҷикистон мехоҳад ба бозор ворид шавад, аммо иттиҳоди аврупо посух медиҳад ки хуб мо розӣ ҳастем ки ту дар бозори мо бошӣ, фақат шарташ ҳамин аст ки бояд ту фалон шартҳоро иҷро кунӣ. яке аз ҳамон шартҳо яъне бахшиш озод кардани адвокатҳои зиндонӣ ва рӯзноманигорони зиндонӣ ва озодӣ додан ба расонаҳо ва умуман истиқлолияти расонаҳоро таъмин кардан. агар мо аз як назар нигоҳ кунем, ин ба манфиати Тоҷикистон аст. озод кардани зиндонионаш ҳам обрӯи ҳукумати Тоҷикистон бардошта мешавад, рӯзноманигоронро озод кунад, ҳам ҷомеа аст ҳукумат аз низоми имрӯза қаноатманд мешаванд ки яъне рӯзноманигоронро озод кард, ҳамчун аз нигоҳи гуманитарӣ бошадам. аз дигар тараф бозорҳои иттиҳоди аврупо дарашро боз мекунад, боз ҳамон ширкату бизнесменҳои вориди бозори иттиҳоди аврупо мешаванд ки наздик ба ҳамин хонадони ҳукумати Тоҷикистон ҳастанд. ҳамин хел бале дар ҳар ҳолат озод кардани зиндониёи сиёсӣ на фақат журналистону бузургмеҳру ёрову дигару дигар, балки ҳамон аъзони раёсати олии ҳизби наҳзати ислом на фақат як аломати гуманитарӣ ё ин ки беҳбуд шудани ҳамин вазъиятро нишон медиҳад, ин як фоидаи ҳаматарафа ба Тоҷикистон меорад. бинед Тоҷикистон чӣ қадар ресурсҳои худро барои мубориза бар зидди мухолифин сарф мекунад. озод кардани онҳо ман фикр мекунам ки вазъи Тоҷикистонро бениҳоят ором мекунад. яке аз сабабҳое мешавад ки қисми зиёди мухолифин аз фаъолияти худ даст мекашанд.
онҳо иқдоми неки ҳукуматро дида бар он хулоса меоянд ки ҳукумат дар рафти тағйирёбӣ ҳаст ва кӯшишҳои ислоҳ кардани хатогиҳои худро дорад ва имконияти баргаштан ба ватан, имконияти фаъолияти созанда кардан дар ватан дорад. ҳамчунин чизе ки дуруст қайд кардед, ин масъала иқтисодӣ ҳаст. рушди иқтисодиёти Тоҷикистон баланд мешавад. албатта дар ин маврид номи Тоҷикистон дар сатҳи баландтар ҷой карда мешавад. аз он рӯйхатҳое ки дар расонаҳо чоп мешаванд, аз рӯйхатҳои камбағалтарин давлатҳо, аз рӯйхатҳои давлатҳое ки интернеташон суст ҳаст, озодӣ дар он давлат нест, аз ин рӯйхатҳо Тоҷикистон мебарояд. аз ин рӯйхатҳо баромадан боз ҳам сабаби ворид шудани инвеститсия ба Тоҷикистон мешавад. вале савол дар инҷо мебояд ки ҳамин чизҳоро, ҳамин манфиатҳоро барои чӣ ҳукумати мо нодида мегирад? ё ҳукумат нодида мегирад, ё худи Эмомалӣ Раҳмон инро нодида мегирад, ё ин ки машваратчиёне ки дар атрофи ӯ ҷамъ шуданд бо ягон манфиати шахсии худ ҳамин плюсҳои, ҳамин фоидаҳое ки ба Тоҷикистон риоя кардани талаботҳои Созмони Милали Муттаҳидро дида намегиранд. онҳо ва худи ҳамин Петрас низ як чизи дигаро қайд мекунад ки Тоҷикистон фақат барои фишор овардан ба ин журналистону мухолифин қонунҳои қабул карда, яке аз ин қонунҳо қонун оиди мубориза бар зидди экстремизм ва терроризмро истифода мебарад. ҳар як амале ки умуман ягон алоқамандӣ ба экстремизму терроризм надорад, ба он рад метиҳад. ҳар як одаме ки ҳукуматро танқид мекунад, ё ин ки ягон аъзои ҳукуматро, ягон наздики ҳукуматиҳоро танқид мекунад, ягон раванди ҷомеаро танқид мекунад, аллакай ҳамчун экстремизм, ҳамчун шахсе ки бо ин суханонаш метавонад ки кинаву адовати миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ дигару барангезад, гуфта ин шахсро аз ҷомеа, аз озодӣ маҳрум мекунад. ва ҳамин сабабҳо сабаби ақибмондагӣ чӣ аз иқтисодӣ, чӣ аз иҷтимоӣ Тоҷикистон мебошад. ман фикр мекунам агар Тоҷикистон ҳаминро қабул кунад, талаботҳои Созмони Милали Муттаҳид ё ин ки талаботҳои ҳамин қатнома ягон мушкилие, ягон проблемае ба Тоҷикистон дида намешавад. на аз ҷиҳати амният, на аз ҷиҳати иқтисодиёт, на аз ҷиҳати ягон забт кардани мисол замину дигару дигар ҳеҷ чиз намешавад. он касоне ки озод карда мешаванд, озодона метавонанд дар Тоҷикистон монанд, озодона бояд ки хоҳиши тарк кардани ватан дошта бошанд, метавонанд аз он ҷо бароянд. ва фикр намекунам ки фаъолияти фақат агар мисол гирем ҳамин журналистое ки дар солҳои охир ҳабс карда шуданд, ягон зарар барои ҷомеа дошта бошад. онҳо фақат дар бораи бартараф кардани камбудиҳои дар кишвар буда дар ин ё он соҳа суҳбат мекарданд ки мутаассифона дар Тоҷикистон ҳоло ин корро кардан хатари калон дорад. бале, мавзӯъҳое ки он журналистон мегуфтанд воқеан мавзӯъҳои иҷтимоӣ буд. онҳо хеле ки ба сиёсат дахолат намекарданд. инро бинед ҳозир шумо аз Созмони Милали Муттаҳид ёдоварӣ кардед. чанд сол пеш Созмони Милали Муттаҳид, яъне гурӯҳи кории он оиди боздоштҳои худсарона гирем, аз ҳукумати Тоҷикистон хоҳиш кард, яъне ҳоло инҷо мегӯям хоҳиш кард ва пешниҳод кард ки 13 нафар аз маҳбусони сиёсиро озод кунад. аммо чун Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун фақат пешниҳод карду ягон механизми таъсир гузарондан болои ҳукумати Тоҷикистон надорад, яъне ӯ пешниҳод мекунад аммо ба ивазаш ҳеҷ кор карда наметавонад, ҳукумати Тоҷикистон ин пешниҳодҳо ва таклифҳои Созмони Милали Муттаҳидро нодида гирифт ва умуман парво ҳам накард. аммо дар ин навбат иттиҳоди Аврупо, яъне парлумони иттиҳоди Аврупо ба Тоҷикистон шарт мегузорад ки агар хоҳӣ ки дар бозор бошӣ, манфиати молӣ бинӣ, зиндониёнро озод кун. яъне бинед ки ҳама ниҳодҳои байналмилалӣ, чи Созмони Милали Муттаҳид бошад, чи иттиҳоди Аврупо бошад, аз Тоҷикистон ҳол дархост мекунанд ки маҳбусони сиёсиро озод кунад. ба назари ман ҳам ҳоло ҳамон маҳбусони сиёсӣ, ҳаддиақал фаразан мусафедоне ки онҷо ҳастанд, агар озод мешуданд, фаразан мисли ки чихелги Худорамади Бобои Доно озод шуданд, ин имиҷи худи роҳбарияти Тоҷикистонро дар минтақа, дар олами сиёсат боло мебардошт.
اما متاسفانه چخیل که حالا شما گفته ایستاده، اگرچه این همه آزاد کردن ها فرزن به جامعه تاجیکستان هیچ ضرر ندارد، به حکومت هیچ ضرر ندارد، اما حکومت به این راه نمی رود. گویا که به نظر من مثل یک در اسب غرور سوار شده است و نمیخواد به حرف کسی گوش دهد. و حالا شاید که همین پیشنهاد کردن بازار، یعنی اینجا که پول رول بازگردی شده است، مبلغ، شاید حکومت تاجیکستان به این پیشنهادها، به این قطعنامه ها گوش اندازد. اکنون حالا شما با من لطفا میگفتید که در قبول کردن همین قطعنامه جامعه شهروندی تاجیکستان، مخالفان تاجیکستان و علاوه خصوص سازمان های حقوقی تاجیکا که در خارج هست تا چه قدر رول بازی نقش دارند در قبول کردن قطعنامه؟ نقش و رولی خیلی هم مهم و اساسی رو ما از همان تشکیلات ها و همان شخصان فعال جامعه شهروندی میگذاریم، تا اینکه این معلومات ها، هر یک معلومات، هر یک دستیه محبوسان سیاسی به گوش اعضایان پارلمانت اروپا رسد، به گوش سازمان های بین المللی دیگری رسد که آنها امکانات های بیشتری تاثیر رسانی یا اینکه ارتباطی رو با یوروپارلمنت دارند، این کار رو فقط همون از پایان آغاز می شود کرده، از همون شخصانی که علاقه دارن با تاجیکستان، از شخصانی که معلومات دارن، تشکیلات هایی که در تاجیکستان کار میکنند ولی با سبب های با ما معلوم نمیتوانند درباره محبوسان سیاسی از درون تاجیکستان آزادانه صحبت کنند. اونها معلومات های خود را با دیگر راه ها و دیگر تشکیلات ها از آن جمله با فوند بزرگ مهربان میکنند، با دیگر تشکیلات های حقوقی بیرون از تاجیکستان روان میکنند. این معلومات ها دست جمع کرده شده، آنالیز کرده می شود، سیستماتیزاسیون کرده شده، با شخصان، با تشکیلات ها، با دپوتات های یوروپارلمنت که به همین نقض حقوق انسان توجه بیشتری دارن روان کرده می شود و بعد از آموزش، بعد از جلسه های بین همان کمیته های خودشان در پارلمان این قطعنامه ها قبول کرده می شود. در اینجا رول اساسی محض همین رولی میتوانیم بگیم که رولی خود مردم تاجیکستان است که نباید درباره نقض حقوق انسان خاموش باشند. هنگام بازداشت شدن خودشان، خشت بارشان، یگان نزدیکشان خاموشی را پیشه کنند و فریفته های مقامات های قدرتی تاجیکستان علی خصوص مفتشان داده نشوند که شما خاموش باشید، مسئله شما حل هست، در بالا حل شده است، امروز پگاه شما رو آزاد میکنند یا که با جریمه آزاد میکنند، دیگر داده نشوند. هر لحظه ای که نقض حقوق انسان رو در تاجیکستان دیدن، مشاهده کردن، اون رو حتما باید رسانه‌ای کنند، چی در اینترنت یا اینکه خطر داشته باشن به طریق پنهانی، اون رو حتما باید با تشکیلات هایی که با این کار فعالیت مشغول هستن باید روانه کنند. رول اساسی رولی همین خودی شخصان است. بله، یعنی همون کار و حرف و عمل خود شهروندان که با واسطه شبکه‌های اجتماعی، با واسطه رسانه‌ها که در تیم فرزن رسانه‌های مستقل و رسانه‌های خارجی مثل رادیو آزادی یا که گیریم سامانه اصلاح یا که گیریم بام.com، با همین ها همکاری که میکنن مردم هم بله از تیوی و غیر اینا بینید که بودن همین رسانه ها همچون یک ناقل بین مردم و جامعه جهانی نقش بازیدن، از مردم خبر را گرفتن به جامعه جهانی رساندن و در اینجا سازمان های حقوقی مثل چخیل که بیتداد فوند بزرگ مرک نقش بازید. باور دارم که دیگر حزب حرکت های مخالفی نیز در این کار دست دارن و در عموم خیلی گریم اگر جامعه دست جمعانه کار کند و یک نتیجه خواهد رسید و جامعه جهانی امروز یک مکانیزم پیدا کرده است مثل که اگر خواهی با بازار درآیی، یعنی بازار خیلی که میگفتن در اقتصادیات میگفتن که در با زبان روسی دنگ تاور دنگ، یعنی پول مبلغ پر مبلغ حالا شده است اگر مبلغ خواهی حقوق رو رعایت کن، حقوق انسان و حقوق شهروندان رو رعایت کن. حالا آقای جمشید اینجا یک سوال به ذهن می آید که ببینید که در مواد هایی که در رادیو آزادی من خواندم یا که از کارشناسان
аз ҳарфи коҳшиносон оварда шудааст аз Абдуманон Шералиев. дар ҳамон ҷо ҳамин хел гап гуфта шудааст ки Абдуманон Шералиев мегӯяд ки шояд бо дидани камбудиҳо нақзи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон ҳастааст, аммо Иттиҳоди Аврупо барои он ки ба таъсири худашро болои Тоҷикистон бештар кунад, чунки Тоҷикистон ҳам зери таъсири Русия қарор дорад, ҳам зери таъсири Чин қарор дорад. барои он ки Иттиҳоди Аврупо Тоҷикистонро барои худаш наздиктар кунад, ӯро хоҳем нахоҳем ба ҳамин барнома яъне GSP+ қабул мекунад. яъне аз ин ҳоло тахминот чунин ҳастааст ки агар Тоҷикистон ҳамин қатномаро пеш ин ҳарфҳо албатта пеш аз қатнома буд, ҳоле ки дигар қатнома қабул шуд, ман фикр накунам ки ҳамин хел шавад. агар фаразан Тоҷикистон ҳамин қатномаро нодида гирад, ҳуқуқи яъне ҳамон ҳарфҳое ки шартҳое ки Иттиҳоди Аврупо гуфт риоя накунад, ҳамон блогерону рӯзноманигоронро озод накунад, адвокатонро озод накунад, оё имкон дорад ки ба ҳамин нигоҳ накарда Иттиҳоди Аврупо Тоҷикистонро вориди бозораш кунад? ман фикр мекунам ки имконият дорад, чунки дар ин ҷо на фақат гуфти шумо масъалаи ҳуқуқи инсон меояд, дар ин ҷо масъала иқтисодӣ аст ва масъалаи геополитикӣ ҳаст. албатта Тоҷикистон ки дар мавқеи Осиёи марказӣ ҷойгир аст, барои он кӯшиши се қувва сарф карда шуда истодааст. Чин бо воридоти иқтисодиёту молиёту дигар, Русия, медонем таъсири Русия хеле ҳам бузург аст дар Тоҷикистон, ва Иттиҳоди Аврупо ёне ки ғарб. дар ин маврид биёед бинем ки ворид шудан ба ҳамин системаи умумии имтиёзҳо ба Тоҷикистон чӣ оварда метавонад. барои ин мо бояд донем ки чӣ маҳсулот, чӣ қадар маҳсулот, чанд фоизи маҳсулоте ки Тоҷикистон истеҳсол мекунад маҳз ба Иттиҳоди Аврупо равона карда мешавад ва чӣ фоидае мегирад вақте ки бозори Тоҷикистон барои Иттиҳоди Аврупо кушоданаш осонтар шавад, гузарондани бор аз тариқи сарҳадҳои гумрукӣ сабуктар карда шавад, арзонтар шавад ва чӣ қадар маҳсулот Тоҷикистон ба Русия истеҳсол мекунад ва равона мекунад, импорт мекунад. инро дидан дар кор. ман фикр мекунам ки Иттиҳоди Аврупо агар устуворӣ дар ҳамин масъала накунад, пофишорӣ накунад ки қатнома ақаллан қисман ҳам қабул карда шавад, билохира ӯ маҷбур мешавад ки Тоҷикистонро ба ҳамин системаи умумии имтиёзҳо қабул кунад. ин яке аз роҳҳои боз ба худ наздик кардан ва имконияти гӯё дар оянда боз маслиҳат кардан бо Тоҷикистон ба вуҷуд меорад. як бора тамоми алоқаҳоро Иттиҳоди Аврупо намехоҳад ки ба Тоҷикистон қатъ кунад. гуфти рӯзҳо жигар последние мосты мегӯянд, яъне ки ягон имконияти дигар намонад. хай мегӯяд ки инашро ки қабул накард, умедвор ҳастем ки боз бо ягон имтиёзи дигар, бо ягон таклифҳои мо шояд розӣ шавад ва фикр мекунам ки билохира Тоҷикистон қабул карда мешавад. вале бояд ки аз тарафи ҳамин парламентариҳо, аз тарафи ҳамин 481 нафаре ки ин қатномаро қабул карданд, талаби он пурзур карда шавад, назорат карда шавад, таклифҳо лозим шавад дубораву себора пешниҳод карда шавад. аз ин ҷо боз роли худи мо шаҳрвандони Тоҷикистон, фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ зарур аст ки мо ба хотири ин ашхос бирасонем ки қатнома қабул кардед, талаби риояи онро кунед, қабул накунед Тоҷикистонро ба системаи умумии имтиёзҳо то ин ки қатнома талаботаш иҷро нашавад. ҳарчанде ки фоида ба Тоҷикистон ҳаст дар қабул кардани Тоҷикистон ба ҳамин системаи умумӣ, вале фоида бештар аз он мешавад ки агар маҳбусони сиёсӣ озод карда шаванд, агар озодӣ ба маълумот, озодӣ ба дастрасии маълумот, озодӣ ба фаъолияти журналистон дар Тоҷикистон дода шавад. ин бештар фоидааш бештар аст нисбат ба фоидаи иқтисодие ки он ҳам баргумон аст ки ба киссаи мардум ворид шавад. ман чунин фикр мекунам ки ҳамин ҳодиса рух медиҳад, вале на як бора
بعد از چند سال اتحادیه اروپا مجبور میشود که تاجیکستان رو به همین سیستم عمومی امتیازها وارد کند، چون که لوبیگری وجود دارد از دیگر دولت ها، از دیگر تشکیلات ها و همین خیلی شاید شود. حاضر از روی معلومات هایی که در رسانه ها یعنی نشر می شود، دادگرفت بین تاجیکستان و اتحاد اروپا زیاده از 400 میلیون یورو نشان داده شد. یعنی سودا با بین خودشون دادگرفتشان در همین خدمت مقدار است، یعنی زیر نیم میلیارد. اما اکثری محصولاتی که تاجیکستان صادر میکند این سنگ‌های قیمت‌بها است، یعنی متال‌های قیمت‌بها با اتحاد اروپا صادر میکند. یعنی همون هم معلوم میشود که طلا، بله طلا دیگر متال‌های قیمت‌بها که گفتن حتما این طلا میرود و سنگ‌های قیمت‌بها واقعا اون چیزایی که اکثرا ما میفهمیم که دادگرفت تاجیکستان از کشورها گیریم، از بسیار همه کشورهای اروپا گیریم، از همه بیشتر بانفرزان از بانک شویساری است که یکی از بانک‌های جهانی در اینجا قرار دارد. خلاص دادگرفت هست، کمتر باشد هم هست، اما این آسانی آوردن جی اس پی پلوس بازار رو برای تاجیکستان بیشتر میکند، کلانتر میکند، فراهم میآورد یعنی شرایط را. ما خوب میدانیم که در تاجیکستان اقتصاد در دست کی است، مونوپولی در دست کی است. باز همون اعضای خانواده با همونها میآیند بازار وارد میشوند. اینا میبینیم که باز درآمد و فایده رو باز همون اعضای خانواده میبینند. از یک طرف آزاد کردن همون زندانی و منفعت همین خانواده میشود. اما به هر حال مخالفان از این قطعنامه استقبال کردن، گفتن که این قطعنامه خوب است، ما رو دستگیری میکنیم. یعنی بعضی اینجا معلوم میشود که برای مخالفین نه آنکه مثال وضع اقتصادی مثال خانواده یا که درآمد دیدن خانواده پیش چشمشون میاد، بلکه آزاد شدن همون زندانیان بیشتر برای خودشان هم خواهش دارن که همونها آزاد شوند، هم بیشتر منفعت میارند. آیا استقبال کردن مخالفین از این قطعنامه شما در همین میبینید یا دیگر چی گویم دیگر سبب‌ها عامل‌ها هست است که مخالفا از این قطعنامه راضی شدن و استقبال کردن؟ هر یک تشکیلات یا که هر یک فعال جامعه که الوهیده فعالیت میکند یک فکر سوبیکتیوی شخصی خود را دارد برای قبول استقبال کردن این. البته در زمینه اول ما باید در نظر بگذاریم که آزادی محبوسان سیاسی، آزادی به ژورنالیستان، حقوقشناسان، فعالان جامعه شهروندی و در عموم بلند برداشتن رعایت تمام قانون‌ها در جمهوری تاجیکستان، کم کردن سطح ویران کردن حقوق انسان در تاجیکستان این مقصد اساسی مخالفین است. اگر در تاجیکستان محبوسان زیادی سیاسی آزاد کرده شوند یا اینکه آزادی به فعالیت ژورنالیستان داده شود، آزادی به مطبوعات داده شود، این راه برای خودی اپوزیسیا هست. در هر یک دولت ما میدونیم اپوزیسیا است و مقصد اپوزیسیا گرفتن حکومت است با راه قانونی، با راه انتخابات. اگر آزادی بیان باشد، آزادی مطبوعات باشد، امکانیت نشان دادن خطاگی های حکومت با پیشنهادی طرز درستی حل مسئله ها امکانیت پیدا می شود که برگزاری انتخابات های شفاف گذرانیده شود، امکانیت انتخاب شدن اعضای نوی حکومت یا اینکه تغییریابی حکومت با وجود می آید که این مقصد اساسی تمام اپوزیسیا باید باشد. یعنی که تغییرات کلی وارد کردن در تاجیکستان با راه قانونی، با راه انتخابات، بهتر کردن شرط و شرایط اقتصادی و اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان. ولی محض همین آزادی بیان، آزادی برای ژورنالیستان، آزادی برای فعالیت جامعه شهروندی برای حکومتداران ما حالا همچون یک استخوان است در گلویشان. آنها با این محض برای همان راه نمیدن که خطر برای حکومت داری آنها با وجود میآید. برای همین آنها نمیخواهند یگان امتیازها یا اینکه زمان تکلیف های سازمان ملل متحد قبول کرده شود، یگان سبکی با زندانیان با تاجیکستان
ба ҳамон вазъи Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Ин фикри шахсии ман аст, вале ки ман фикр мекунам ки ҳар як кас фикри субъективии худро дорад ки барои чӣ ӯ истиқбол мекунад. Мақсади мо аз истиқбол кардани ин қатнома он нест ки мо мехоҳем ки аъзои оила бой шавад. Мо дар зимаи аввал мехоҳем ки Тоҷикистон аз ҷиҳати қонун давлате шавад ки дар он дар асл ҳуқуқи ҳама баробар бошад, ҳама дар назди қонун баробар бошад. Ва баъде ки ҳуқуқ инсон як ҷои худро дар ҷомеаи мо меёбанд, он монополияҳое ки ҳоло вуҷуд доранд бо таври қонунӣ метавонанд ки аз байн бурда шаванд. як нуқтаи дигар дар ҳамин изҳороти алахусус паймони миллии Тоҷикистон омада буд ки барои чӣ дар қатномаи Иттиҳодияи Аврупо номи дигар зиндонёни сиёсӣ гирифта нашуд, аз ҷумла чӣ хел гуфтед аз раёсати олии ҳизби Наҳзди Исломӣ. ба назари шумо барои чӣ ҳамин дар қатномаи охире ки Иттиҳодияи Аврупо қабул кард номи рӯзноманигорон ва блогерон оварда шудааст ва ду нафар аз ҳуқуқшиносон ки яке аз онҳо бародари шумо аст гирифта шудааст, аммо дигар маҳбусони сиёсӣ аз дигар ҳизбу ҳаракатҳо дигар номбар нашуданд, ном гирифта нашуданд. Сабабаш дар чӣ бошад? дар асл ман намедонам сабабаш дар чиз аст. Шояд ки ном овардани ин қадар зиёда аз ду шахс мушкил бошад ва тамоми ҳуҷҷатро мегирифта бошад, ё ин ки кам таваҷҷӯҳ кардани ҳамин худи ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон, фаъолони мо оиди қазияҳои шаҳрвандони худамон ки дар солҳои пешин зиндонӣ шуданд. Мисол зиндонӣ шудани аъзои раёсати олии ҳизби Наҳзати Ислом 2015 сол буд. Чӣ қадар сол гузашт ва ин журналистон ба қарибӣ зиндонӣ шуданд. Бузургмеҳр Ёров, барои он фикр мекунам ки номаш оварда шудааст ки соли гузашта парвандаи чорум нисбати ӯ оғоз карда шуду боз 10 соли дига ба ӯ зиндон ҳукм бароварданд, ё ин ки фаъолияти маҳз бунёди мо мебошад ки мо дар ин бисёртар гуфтему, ба маълумотҳо пешниҳод кардем ба чанд ташкилоту дигар гурӯҳу шахсони мӯътабар. Шояд ҳамин бошад, вале ба ҳар ҳол мо бояд ки фаъолиятамонро дар бораи он зиёд кунем ки он ашхос фаромӯш нашаванд. Он ашхосе ки чӣ аз ҳизби Наҳзати Ислом ҳастанд, гурӯҳи 24 ҳастанд, дигар гурӯҳу ташкилотҳо, алқисса он касоне ки аз кадом соле ки дар Тоҷикистон ғайриқонунӣ бинобар фаъолияти сиёсияшон, иҷтимоияшон, мавқеи иҷтимоишон боздошт карда шуданд, ҳамеша бояд ки ёддошт карда шаванд. Ҳамеша дар бораи онҳо бояд маълумот, дархостҳо ба ташкилотҳои байналхалқӣ пешниҳод кунем, то ин ки мана ҳамин ҳодиса рух надиҳад ки гӯё ки номи онҳо фаромӯш карда шудааст. Ман фикр намекунам ки номашон фаромӯш карда шудааст. Шояд аз сабабе ки рӯйхат бениҳоят калон аст, онҳоро қайд накарданд. бале, яъне ба ҳар ҳол аз ин ҳарфи шумо ҳоло маълум мешавад ки ҳизбу ҳаракатҳои мухолиф ки аъзоёни худро аз даст додан, яъне ба маъное ки зиндонӣ шуданд, аъзоёшон зиндонӣ шуданд, набояд ки рӯҳафтода шаванд ва баръакс кору фаъолияти худро давом диҳанд. номи он нафароне ки дар зиндон ҳастанд, ҳамчун маҳбуси сиёсӣ мешиносанд, онҳоро бештар такрор кунанд ва ба гузашти 9 сол бошадам фаразан аз соли 2015 то ин вақт мо набояд дар ягон вақт корро суст монем. Яъне бояд ҳам созмонҳои ҳуқуқӣ, ҳам созмонҳои сиёсӣ номи онҳоро такрор ба такрор гуфтан гирад, такрор ба такрор дар расонаҳо номи онҳо гирифта шавад, ҳамаи маҳбусони сиёсӣ ном ба ном бо аксашон, бо таърихашон, то ба созмонҳои байналмилалӣ ҳам ин номаҳо расонда шавад, то созмонҳо дар ин ҳолатҳо ки байни додугирифти байни кишвар фаразан Тоҷикистон ва Иттиҳодияи Аврупоӣ, Созмони Милал ва Тоҷикистон мегзарад, аз ин қазияҳо истифода баранд, то номи ин нафарҳо, номи ин зиндониёни сиёсии мо ҳеҷ гоҳ фаромӯш нашавад ва ҳарчи умедвор ҳастем ки ҳарчи зудтар хирад ғолиб шаваду ва ҳукумати Тоҷикистон ин афродро аз зиндон озод кунад.
ҳоло ман аз шумо мехостам дар бораи бародаратон Бузургмеҳр пурсам. чӣ ҳол доранд, дар чӣ хабар мегиранд, намегиранд? Умуман ҳамчун як зиндонии сиёсӣ ки ба шумо хеле наздик аст, мехоҳем донем ки вазъи як нафар вакил ки дар зиндон ҳастааст мутаассифона чӣ ҳол дорад ҳоло дар зиндон? вазъаш чӣ аст? ташаккури зиёд барои ин саволатон. маълумот дар бораи ки дар асл чӣ хел нигоҳ дошта мешавад Бузургмеҳр дар бораи вазъи саломатии ӯ, нисбаташ ягон шиканҷа, зулм, зӯроварӣ, таҳқир, таҳдид дида мешавад ё ки не, ба дасти мо гӯем умуман айни ҳол намеғалтад, пурра намеғалтад, чунки ҳамон кормандони муассисаи ислоҳӣ, он абратка мегӯянд, агар касе ки донад, ҳамон варақае ки Бузургмеҳр баъд аз қабул кардани передача дар пушташ ягон чиз менависад ки салом, ман передачаи шуморо қабул кардам, ва ягон дархости худро менависад, бениҳоят зери цензура қарор гирифта мешавад. ҳолатҳое низ буданд ки нисби ҳамон навиштаҷот хат зада мешуд, ӯро хондан умуман намешуд, ки маълум нест ки дар он ҷо Бузургмеҳр дар бораи чӣ сухан меронад, ва фақат суханҳои он ки салом алейкум, раҳмат, ташаккур, передачатонро гирифтем, фалон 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 чиз боз лозим ҳаст, пешниҳод мекунад. аз ҳамин передача анализ карда як хулоса баровардан мумкин аст ки маҳбусони Тоҷикистон ҳамеша ниёз ба ҳама чиз доранд. аз тарафи Тоҷикистон таъмин гӯё карда намешаванд. ва бинед, вақте ки ман ба ин барнома тайёрӣ медидам ва ҳоле ки дар аввал ба шумо гуфтам, якчанд барномаро Иттиҳоди Аврупо пешбарӣ мекунад, маблағгузорӣ мекунад барои Тоҷикистон, ва яке аз барномааш ин барнома оид ба ҳуқуқи инсон ва демократия мебошад, ки дар дохили он мусоидат кардан барои реформаи системаи чиз мебошад, пенитенсиарӣ, яъне ки реформаи системаи ҷойҳои боздоштгоҳ, ва аз ҳамин 800 000 евро чанде аз ҳамин маблағ ба ҳамин равона карда шудааст, яъне ки сохтани маҳбасҳои замонавӣ, кушод, таъмин бо курпаву курпача, таъмин бо чойнику ҳамон дандоншӯаку дигару дигар чизҳои умумии ки ҳар як давлат бояд ин корро иҷро карда тавонад. вале аз ҳамон мактубу дигару дигар мо мебинем ки ҳамин чизҳо ҳам ё нест, ё ин ки умуман намедонам аз куҷо онҳо оварда мешаванд ки истифодаи онҳо ғайри имкон ҳаст, ки ҳамеша чунин талабҳо ҳаст, оиди доруворӣ, дигару дигар. ҳоло вохӯрӣ баъд аз ҳар як 6 моҳ вохӯрӣ яка ба яка ба Бузургмеҳр дода мешавад, чунки он дар шароити зиндони критӣ ҳаст. дар 6 моҳ як маротиба бояд вохӯрад. дар вохӯрии охирон ҳангоми суханронӣ, ҳангоми вохӯрдан бо наздиконон, аз он тарафи тиреза 2 нафар Бузургмеҳрро мисол назорат мекард, аз ин тараф бошад наздикони моро боз 2 нафари дигар назорат мекарданд, ки ҳарчанде ки шиша ҳам ҳаст, ман намедонам барои чӣ 2 нафар иштирок мекунад. шояд яке дасташро қапад, агар Бузургмеҳр ягон чӣ гӯяд, дигаре даҳонашро маҳкам кунад, намедонам чунин сахтӣ барои чӣ ҳаст. умуман айни ҳол дар Душанбе нигоҳ дошта мешавад. баъдан ҳамин хел маълумот ҳаст, ки ӯро ба Қурғонтепа ирсол мекунанд, дар он ҷо бояд қисми адоро тай кунад. дар ҳамон ҷо як муҳити пинҳонӣ, як муҳити ҷавоб надодан ба мактубҳо, ё ки ҷавоб метиҳанд аллакай баъди 2-3 моҳе, ки он ҷавобашон дигар лозим нест, бо дигар роҳҳо мо ба саволҳои худ ҷавоб меёбем. ҳамаи ин як гувоҳ ё ки нишондиҳандаи он аст, ки ман намедонам аз Бузургмеҳр як душмани рақами якум гӯё сохта истодаанд дар Тоҷикистон ҳамон шахсон, ва хеле ҳам мушкил аст вақте ки
ягон маълумоти дақиқ нест. шумо намедонед дар кадом ҳолат ҳаст наздики шумо фаврӣ бо ӯ дар ҳолати зарурӣ дар тамос шуданро надоред. аз ин муассиса ба дигар муассиса одамонро ба гуфти замонави футбол мекунанд. ҳама ин хеле ҳам мушкил аст, вале ба ҳар ҳол мо бояд ба умед бошем ки шояд ана ҳамин қатномаҳо, шояд ҳамин имкониятҳои ки пеш омаданд ягон мушкилӣ ҳам ба чӣ бузургмеҳр ва дигар маҳбусони сиёсии мо биёрад. мо умедвор ҳастем ки айнан ҳамин қатномаҳо сабаб мешаванд то бародари шумо ва дигар маҳбусони сиёсӣ озод ҳам шаванд, сабукиҳо биёранд барои онҳо. ба назари ман оне ки шумо мегӯед ҳоло ду нафар дар вақти ҳамн вохӯрӣ ҳам ду нафар аз ин тараф, ду нафар аз он тараф назорат мебарад. Сабабаш ҳам ҳамин бошад ки ҷомеаи байналмилалӣ, созмонҳои байналмилалӣ нисбат ба қазияи бузургмеҳриёров хеле бо диққат назора мекунанд ва дар тамоми санадҳо, дар тамоми эъломияҳо, қатномаҳо умуман оиди Тоҷикистон вақте ки ҳарф гуфта мешавад, ҳатман номи Бузургмеҳр-Ёров гирифта мешавад. метавон гуфт ки Бузургмеҳр-Ёров яке аз зиндониёни сиёсии рақами як ҳастааст ва вакиле ҳастааст ки айнан барои иҷрои фаъолияти худаш, иҷрои масъулияти вакилии худаш паси зиндон рафт. инро агар дар дигар ҷомеаҳо мешуд, инро қаҳрамон эълом мекарданд. воқеан мардумаш барои ин хел афрод ба ҳама кор омода мешуданд, аммо мутаассифона ҷомеаи Тоҷикистон ҳоло ба он ҳадде ки мо мехоҳем ки барои аз худаш дифоъ кардан, аз як нафари озодихоҳ дифоъ кардан, ҳоло ба он ҳад мутаассифона нарасидааст ва умедворем ки корҳои фаҳмондидӣ ва ин барномаҳое ки ману шумо мекунем ва дигар созмонҳо мекунем, ё худи шумо фонди Бузургмеҳр наворҳо мемонед, аз қонунҳо мардумро огоҳ мекунед, камтар бошадан маърифатнокии мардумро боло мекунад ва дар як рӯз мо ба як ҷомеаи шаҳрвандӣ даст меёбем ки воқеан аз ҳуқуқи худаш ва наздикони худаш тавонад дифоъ кунад. хеле хуб, акои Ҷамшед, аз фурсат истифода бурда ман ҳоло мехостам ёдовар шавам, шояд дар барномаи гузаштаам дар суҳбат бо шумо инро гуфта бошем ки дӯстони азиз, ҳар касе ки мехоҳад ба зиндониёни сиёсӣ ва ба оилаи онҳо кӯмаки худро расонданӣ бошад, метавонад бевосита ба худи фонди Бузургмеҳр муроҷиат кунад. агар вақт доред, акои Ҷамшед, метавонед дар бораи ҳамин қазия камтар мардум маълумот диҳед, то он нафаре ки хоҳиш дорад ба як ҳамдиҳии худаш ки дар зиндон аст ё ба оилаи ё умуман ба зиндонии сиёсӣ кӯмаке карда бошад, тавонад бо шумо ба тамос барояд. марҳамат. ташаккури зиёд. бале, чунин имконият ҳаст ва касе ки мехоҳад ёрӣ чӣ молӣ чӣ моддӣ агар имконият ҳам дошта бошад ба зиндониён расонад, чунин имконият ҳаст ва бояд гуфт ки аз ҷиҳати қонун ин амали ғайриқонунӣ нест. агар ҳар як шахс новобаста аз оне ки ӯ зиндониро мешиносад ё ки намешиносад, чӣ алоқамандии хештаборӣ дорад ё надорад, ҳуқуқ дорад ки дастовезе ё ин ки пасандозе ба сурат ҳисоби зиндонӣ равон кунад ё ин ки бевосита ба худи ӯ ба зиндон равон кунад. ин амали ғайриқонунӣ нест. амали ғайриқонунӣ ин фақат маблағгузорӣ агар аз тарафи ташкилотҳои мамнун дар Тоҷикистон бошад, вале ҳар як шахси оддӣ метавонад ки ин амалро кунад. шумо масалан метавонед ки ба бунёди мо бевосита дар тамос бароед, мо роҳҳои онро ба шумо нишон медиҳем. шумо метавонед ки маблағатонро мисол ба суратҳисоби мо равон кунед бо нишон додани оне ки ба кӣ равон карда шавад ё ин ки аз ҳисоби ин маблағ чӣ равон карда шавад ба он шахс. мо роҳҳои қонуниро дорем ки ба зиндониён метавонем дар ҷое ки бошанд ё ки набошанд ин дастовезҳои шуморо равон кунем. агар шумо ба канали ютубии мо дохил шавед, фонди Бузургмеҳр, дар он ҷо суратҳисоб оварда шудааст. дар он ҷо як ролик мо дорем дар худи аввали ҳамон сообщество гуфта ҷо ҳаст дар ютуб канал, дар он ҷо оварда шудааст, ё ин ки дар сайти расмии мо дароед, дар он низ маълумот дар ин бора ҳаст. вале набояд тарсид аз он ки
мо маблағе чи аз Русия мисол мегирем, аз Тоҷикистон ёки берун аз Тоҷикистон мо ирсол мекунем барои зиндониён, ин сабаби он мешавад ки нисбати мо парвандаи оғоз карда мешавад. Шумо метавонед кушод он маблағро равон кунед ё ин ки дастовезатонро, ё ин ки метавонед ки онро ба таври пинҳони инкогнита равон кунед, касе дар бораи он хабардор намешавад. аз натиҷааш мо фақат ба шумо метавонем хабар диҳем ки маблағ расид, моле ки шумо равон кардед расид ё нарасид. Фақат ин маълумотро мо ба шумо ба тарзи махфӣ метавонем ирсол кунем, агар шумо аз ин дар ҳарос бошед ки нисбататон ягон парванда ё ки ягон чиз оғоз карда мешавад. خیلی خوب آقای جمشید برای معلومات. غیر از این با دوستان نظری من همچنین است که هر نفری ما و شما و افرادی که در تاجیکستان است یا در روسیه است در همون دهه ما، در ناحیه ما، در همون ولایت ما یا در همسایگی شاید خاندانی باشد که نفری آن در زندان است و محبوس سیاسی است. البته محبوس سیاسی تنها نیست، او فرزند دارد، عائله دارد، پدر و مادر دارد. آنها در یک مشکلات اقتصادی شاید قرار داشته باشند و امیدوارم که مردم ما، مردم تاجیکستان که از اول از ابتدا همچون یک مردم سخاوتمند بود، یک برده نانش رو با همسایش تقسیم میکرد، به این خیلی عائله ها بی‌فرق نمیشن و حتما کمک خود رو میدارن، کمک میرسانند، چه از نگاه مالی باشد، چه از نگاه مادی باشد و یا چه از نگاه معنوی، روان دلبرداری کنند، دست و کارشان کمک کنند. این برای پدر مادر همون زندانی، برای فرزندان همون زندانی البته که هم یک سبب روح بلدی میشه، یعنی خرسندشویشان میشه و از جانب دیگر حتما که برای ثواب هم این کار انجام داده میشود. خیلی خوب، حالا دیگر 7 دقیقه از برنامه ما باقی مانده است. در اینجا من میخواستم آخران سوال به شما آقای جمشید پیشنهاد کنم. موضوع ما حالا امروز موضوع ما هم ختنامه پارلمان اتحادیه اروپا بود. خب ما حالا درباره اون گفتیم که چقدر تاثیر میرساند، برای چی این ختنامه قبول کرده شد و واکنش تاجیکستان چه خیلی میشه و چه خیلی نمیشه. این رو ما وقت نشون میده آیا قبول میکند یا نه ختنامه رو. اگر که قبول کرد حتما که این برای آبروی حکومت تاجیکستان میشود، وقتی که همون زندانیان رو آزاد میکند. این کشورهای اروپایی نیست آن تحریم ها گویا که یک تحریم است، این وقتی به بازار راه نمیتید این تحریم ها رو میبردارند. اگر فرضاً آزاد نکرد البته این دپوتات ها یا وکیلان اروپایی دیگر فکر نکنم که قرار شدن و ما نیز مخالفان تاجیک و سازمان های حقوقی مثل بزرگمهر، فاند بزرگمهر دیگر قرار نمیشنند، حرف و حرکات های خود را میرسانند تا این نهادها تاثیرشان بالای عمل هایی که تاجیکستان صادر میکند بزرگتر کرده شود، تاثیرناکتر شود و در آینده ما توانیم که برای زندانیان، برای روزنامه‌نگاران، عموما برای جامعه شهروندی یک سبکی آورده شود. حالا آقای جمشید من از شما میخواستم بپرسم که همین فاند بزرگمهر که حالا فعالیت است از چی در عموم از چی وابسته، از چی عبارت است، چی کارها کرده ایستاده است و مردم به شما با کدام راه میتوانند کمک کنند؟ مرحبا. تشکر. حالا من همین جمله را در سرم یک دغری کرده گویم. یکی از سمت‌های فعالیت ما، فعالیت بنیاد بزرگمهر، اون هست که فقط همین سال امامعلی شریف رحمانوف اون رو اعلان کرد. یعنی پرزیدنت تاجیکستان اعلان کرد که سال 2024 سالی بلند برداشتن معرفت حقوقی است. ما از یکی از سمت‌های اساسی فعالیت ما بلند برداشتن سطح حقوقی دانش حقوقی اهالی تاجیکستان است. ما در این سمت با سوال‌های شخصانی که به ما با واسطه رسانه‌ها و واتساپ و ایمو و تلگرام و دیگر با ما سوال میتونن پاسخ میدهیم. در نوشتن عریضه و شکایت و توصیه‌نامه‌ها و دیگر با آنها یاری میرسانیم. در بعضی حالت‌ها ما میتونیم آنها رو با یگان حقوق شناس در داخل تاجیکستان تأمین کنیم. این یکی از سمت‌ها بود، سمتی بلند برداشتن معرفت حقوقی اهالی تاجیکستان. سمت دیگری فعالیت بنیاد بزرگمهر این
کار با محبوسان سیاسی هست، اوید جمع‌آوری معلومات، دستیه آنها، پرونده های آنها، پیشنهاد این پرونده ها به تشکیلات های دیگری خارجی، به مثال از قبیل برنامه امروزه ما با اعضایان پارلمانی اروپا، دیگر سازمان های بین المللی معرفی کردنی این قضیه ها با پیشنهاد های خودمون، با درخواست های خودمون، اویدی چیکار کردن امکانیت دارد، اویدی سبکی نسبت آنها یا اینکه آزادی آنها. و میتونیم در عموم بگیم که سمت سیوم این سمت مانیتورینگ وضع حقوق بشر در جمهوری تاجیکستان است و این حال هیئت بنیاد بزرگمهر به نهایت سخت فعالیتش رو محض به همین روانه کرده است. در روزهای نزدیک باید ما یک گزارش سالانه اوید وضع حقوق انسان در تاجیکستان را آماده سازیم، در مرحله خاتمویش قرار دارد و او را با زبان روسی، تاجیکی و انگلیسی ما به سه نمود تیار کرده به تشکیلات ها در سامانه همان ما پهن میکنیم. در همین سه سمت اساسی: مانیتورینگ وضع حقوق بشر، رساندن یاری حقوقی و بلند برداشتن سطح دانش حقوقی اهالی تاجیکستان، این سه سمت اساسی هست. اما یعنی اکنون مردم چقدر میتوانند به شما کمک کنند در همین کارتون؟ مردم مثال در ساحه رساندن یاری حقوقی به محبوسان سیاسی میتوانند با ما در نمودی پیشنهاد کردن فکت، رقم، دلیل ها، اوید پرونده های نزدیکانشان، ارسال کردن قرارهای سودی، ارسال کردن محتوا یا اینکه خود کپی های نامه های مقامات های داخلداری دولتی وقتی که وابسته به همین پرونده هست. در عموم گویم همون معلومات های پرونده های محبوسانشان رو میتوانند به ما روانه کنند. ما میتونیم در این مورد آنها رو آموزیم، یگان عمل دیگری حقوقی رو با آنها توصیه دهیم، خاموش نباشند. هم یاری به خودشان میشود، هم یاری به تمام جامعه ما میشود، برای که جمع کردن معلومات ها، سیستماتیزاسیا کردن آنها، یعنی بندوبست کردن آنها، پیشنهاد کردن آن به دیگر تشکیلات ها محض سبب قبول چنین قطعنامه و گزارش و دیگر روان عملهای مقامات های داخلداری عمومی جهانی می شود. می توانند با ما اویدی آن پیشنهاد کنند که کدام موضوع ها مثال برای آنها جالبتر است تا اینکه محض در همین موضوع ما با آنها معلومات پیشنهاد کنیم. حقوق جنایتی، حقوق اولیوی، دیگر می توانند در سطح مانیتورینگ مثال با ما همکاری کنند و با سوالنامه های ما اویدی وضع حقوق انسان در تاجیکستان وابسته به یگان موضوع در با همون سوالنامه های ما جواب گردانند، چون که آنها به واسطه در تاجیکستان زندگی میکنند و وضع محل خودشان رو بهتر از همه میدونند. بهترین، خیلی خوب. آقای جمشید که امروز و حرفای گفتید برای معرفت مردم، معرفت کشور و عموما معرفت هر یک انسان هم بود و از ما خیلی منت داریم که این تکلیف ما رو قبول کردید و به برنامه ما آمدید. 1 ساعت وقت خود را، یعنی 60 دقیقه وقت خود را برای ما صرف کردید، برای مردم صرف کردید و امیدوارم که این حرفا بیهوده نخواهد بود و در کار خیری که در عموم نیت داریم، یعنی آزاد کردن همون محبوسان و بهتر کردن شرایط زندگی مردم در تاجیکستان و برقراری عدالت سهم خود را، خاصی خود را خواهد داشت. از شما خیلی منت داریم. باز یک بار دیگر خوش آمدید. تشکر زیاد به شما برای دعوتتان. سلامت باشید. دوستان، همین بود برنامه امروزی ما که با مهمان ما حقوقشناس راهبر فاند بزرگمهر جمشید یاروف بود. امیدوارم که صحبت‌های کرده ما پسند شما گرده باشد و هر فکر و نظر و تحلیل داشته باشید، پیشنهادی داشته باشید، در زیر این نوار در شرح‌ها نویسید و در موضوعهای آینده ما نیز حتما حرکت میکنیم، در موضوعهای مختلف سخن کنیم، مهمانان رو دعوت کنیم و با همین امروز برنامه ما با آخر رسید و در آخر یک بار دیگر
خاطررسان میکنم که آبونه شدن را به این کانال فراموش نکنید و ما را هر هفته روز شنبه ساعت 22:00 با وقت دوشنبه انتظار باشید. سلام علیکم و رحمت الله.